салом алейкум, мардуми шарифи Тоҷикистон. Дар рӯи экран як продажный журналиста дидистем, ки 11 миллион шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистона ғулом гуфт. Ин гапа бояд мо бигем, мардуми шарифи Тоҷикистон, шуморо. Шумо ғуломи асри 21 ҳастед. Шумо ғуломи бели дом ҳастед, ки барои $1 шуморо как сучка истифода бурдесед. Именно ман тира гуфтесам. Ман намехоҳам номта дар даҳанам бигирам. Ту як продажный ҳастӣ, ту як хоин ҳастӣ, ки мехоҳӣ ки Эрона ранги Сирияву Ливияу Багдад кунӣ. Именно ту худат кӯшиш кардеси, ки зани Эрона сучкаи Америка кунӣ. Ту ира кӯшиш кардеси. Чӣ хеле ки имрӯз кабирӣ кӯшиш кардеса. Но аз дасти шумо ҳечи намеяд дига. Эрон Америкаи тира давно уже на колени мондагӣ аст. Шумо ҳаётон набароред, ки Америка имрӯз шуморо $1 мета, но рӯзеш мешавад, ки $100 талаб мекунад аз $1. Он вақт шумо надоред, баъд маҷбуред, ки фарзандотонро как проститутка бибароред битед. У дусти шакале, ки имрӯз аз Афғонистон саг вориҷа кардесанд, ора просто аламшон кардагия, ки дар байни 32 сол ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон чӣ қадар пешравии хуб дорад. 100% территорияи ҷумҳурии Тоҷикистон дар дасти ҳукумат аст. Ва озодона дар он мебарояд главар, лидери мо, политики мардумӣ мебарояд гап мезанад. Дар байни 54 сол ин шакалое, ки ба ном мусулмон мегиранд, чун аз Афғонистон дар асри 21 изор пӯшидагӣ ҳастанд, миранд ҳамихел мардо, экстремисту, террористу, проблема чун решат кардан наметавонанд. 100 соли дига бизананд, 100% территорияи Афғонистон дасти ҳукумата намеяд. Ё бидан охе як 5 сол пеш. Рафтан, бо дигаш омад. Дигаш ани рафт, бо ӣ омадан. Ман гарантитон метавонам, ё ан мераванд. То вақте ки мардуми афғон, мардуми шарифи афғон политики худша наёвад, ҳеҷ вақт Афғонистон ором намешавад. Ё як сучкои пакистанскӣ ҳастанд. ман тира як саволо дорам. То ҳозам давлате ки зиндагӣ дорӣ, аз ислом гап мезанӣ ту. дар ӯ давлат бача-бачаро никоҳ кардеса. Бача қати сак никоҳ кардеса. Духта қати сак никоҳ кардеса. Именно дар Европа. Чӣ ба намебароем гап занем? Мо ягон бор шоки миллии Эрона биромадем ягон гапи бад задем? Не. Барое ки мо ҳақ надорем. ҳаётон набароред. ҷумҳурии Тоҷикистон давлати ҷаҳонӣ аст, ки тамоми дунё мешиносад. Ва расму оини дигар миллата қабул надорад, барое ки худаш расму оин дорад. аз ҷоятон набароред. ман медонам, кабири тира $100 метад, ки ин қоғаза бихон. Но ту журналисти ку, ту продажный ку, ту як шлюхаи бели дом ҳастӣ ку. ё ки ман хато мекунам. Ягонтаи шумо ҳақ надоред. Чӣ хеле ки на шакалое ки дар рӯи экран дидисен, ё дар Европа зиндагӣ мекунанд. Но фарзандошон қад биромада имрӯз ишон додисанд, ки нигоҳ кунед фарзандои мо сатр доранд, сатри турецкӣ. Но дар мактаб ёра парнуха ишоншон додисанд. Леки ягонташ гап намезананд. Ягонташ. ӯ давлатое ки шумо кофишон гуфтесен, имрӯз биромада защищат кардесанд именно сектор Газа. а чӣ ба шумо як бор як намебароем бигем, ки Америка бас кун ракета рӯй кардан барои нобуд кардани мардуми шарифи Ғазара. Ягонта гап зада наметонед. бо доказатон мекунам, ки шумо
проституткаи Америка ҳастед. Ман ҳақиқат гап мезанам. мардими шариф Тоҷикистон, барои чӣ намебуроянд ҳақиқата именно бораи мардими ғаза гап зананд? но ё такя ба ислом доранд, худшон мегӯянд ку мо такя ба ислом дорем. неки худшон биромаданд гуфтанд ки мо гап намезанем, моро иҷозат наметиҳанд. моро мегӯянд иҷозат наметиҳанд. ин группаи бисёр экстремистош, ин назарияти террористҳои запрещенош. ман намедонам ин продажни шлюхаи белидома ки иҷозат додагие ки як давлати дигара гап занад. ки иҷозат додагӣ аст? ё ки дасте шакали дигаи ай Афғонистон. проблемаи худтона решат кунед шумо аввал. проблемаи худтона решат кунед, баъд бибироед гап занед. аввал рақси бачабозитон аз байн баред. аввал ҳаромитон аз байн баред. дӯстони азиз, зинда бошен.